ҳамин мегӯянд аблава то 30 сола расида, рост боша ё дурӯғ, ҳатто дар авф ҳам дохил намешавад. барои ба хизмат даъват накардан, барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед, дар канал обуна бишен. Саволҳои кирои кардагиен мехонем, ҷавобтон мегардонем. Ба маълумоти ҳаматон як чиза мерасонам, дар ҳамин мавзӯъ бо эҳтиёт бошен. Фиребкорӣ дар ташкили муҳоҷират аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Канада. Чӣ хеле ки мо дар чандин барномаҳои пештарамон қайд карда будем, ҷумҳурии Тоҷикистон бо Канада шартномаи муҳоҷиратии меҳнатӣ баста кардагиай. Мақомоти умурии дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аъмоли як шаҳрванди ҷавони кишварро таҳқиқ мекунад, ки бар ивази маблағ фиристодани шаҳрвандон ба Канадаро ваъда медодааст. Марди 35 сола аз шаҳри Душанбе ба идораи милитсияи ноҳияи Исмоили Сомонӣ муроҷиат карда аз фиребкории як ҳамшаҳри 30 солааш шикоят кардааст. яъне ки касое ки меган аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Канада барои кору фаъолият кардан равонтон мекунем, ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен. аввал дақиқ ва аниқ кунем ки дар ҳақиқат ягон каси дигара он нафар равон кардагӣ боша ва баъдан метавонем ки бо ӯ шахсият ҳамкорӣ кунем. Рамазон нависондай: акаҷон илтимос як бори дигар пурра фаҳмонед. Ман 7 бародар дорам, синашон аз 28 боло. падарам дар қайди ҳаёт нестанд. Ман худам сардори оила, оё ба хизмат мебаранд маро? Илтимос ҷавоб дед. Бародари азиз, тақрибан як 100 борае ки ман ҳамин саволи тира мефаҳмонам. Сардори оила кишидӣ, аз хизмат озод мебошӣ. хоҳиш мекунам ҳамин гуна саволҳои такрориро пешниҳод накунед. як каси дигар нависондай: ассалому алайкум акасози, раҳмати худо бар шумо. ба саволи ман ҷавоб гардонед. Ваени билети нигодни дошта бошӣ, дар қайди хатлон боша, дар синои Душанбе ягон проблема намешавад. агар ҳамун ваени билетите дар ҳақиқат нигодни боша, тара дар ягон ҷо ғам наметиҳанд. вале имрӯзҳо маълум аст ки бисёри нафарҳо ваени билети нигоднира мехаранд. ба ҳамин хотир касое ки нигодни ваени билет доранд ва ёра даъват мекунанд ё ки аз раҳҳоро меқапанд, мебараншон, тафтиш мекунанд ки дар ҳақиқат бемор бошанд, агар баъд ҷавобшон метиҳанд. Алиев нависонда: салом алайкум ака, вақте ки патентет 3 моҳа платит кунӣ, ба дигар шаҳр барай як моҳ мондагӣ платит кунӣ, метавонӣ дар ҳамун шаҳр оформитиш кунӣ? Наметавонӣ бародар азиз. дар кадом шаҳре ки қарор дорӣ, ту бояд аз ҳамун шаҳр патент бигирӣ. Сироҷ нависонда: салом алайкум ака, сайти шумода чӣ хел дар тамос шавем? дар рӯи экран номи инстаграми май. инами инстаграм да бидро обуна боша ва чӣ саволе ки дошта бошӣ савол тарои кӯ. Спорт нависондай: акаи Сорбон, ассалому алайкум, ҳамин саволи мара ҷавоб де. ман дар Россия регистратсиям тамом шуда буд, бо продлит кардам. қонуни Россия мумкин ё ки не? Пешакӣ раҳмат. бале бародари азиз, регистратсия ҳамин хеле ки продлит кардан мегирӣ, ё ки 3 моҳа мекунӣ, ё ки 6 моҳа мекунӣ, дар ҳоле ки ҳам будшид бо аксари нав продлитиш мекунӣ. ман ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳам. доруҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, доруҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. суроға, шаҳри Москва. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. Зокирҷон Ҳамраев нависондай: ассалому алайкум ака, ман праваи русӣ дорам, тоҷикӣ надорам. праваи русӣ қати Тоҷикистон мумкинай мошин ҳайкадан? илтимос ҷавобам те. бале бародари азиз, мумкинай. чӣ хеле ки Федератсияи Россия шаҳрвандои Тоҷикистон сафар мекунанд, ба праваи тоҷикӣ мумкинай шон гаштан, ваям ҳамихе мумкинай. Раҷабов нависондай: раҳмат бародар барои ҳамаш, худо ҳамавақт нигаҳбонат боша. ҳамин меган аблава то 30 сола расида, рост боша ё дурӯғ? илоҷаш боша бародар, ответе. раҳмати Аллоҳ ба ту. бародари азиз, агар ба меган бугӯй, ба ин рӯзҳо мардум бисёр чизоро гуфтан мегиранд, вале қонунгузорӣ чизере ки тасдиқ ва муқаррар кардагиай, шумо ба ҳамун чиз бовар кунед, тамом. яъне ки то 30 сола расидагӣ нестай, и гап дурӯғай. Дима нависондай: бародар ма 5 сола видварения кардам ба решенияи суд. ягон илоҷ ҳаст? ба решенияи суд касоеро ки депорт мекунанд ё ки видварения мекунанд, ягон роҳи кушода кардан надорад, ҳатто дар авф ҳам дохил намешавад.
беҳрӯз аламшоев нависонда: ака якта писара хизмат мебаранд ё ки не? Барои ба хизмат даъват накардан шумо бояд бирен ҳамон военкомати ноҳияи Хитон ва ҳуҷҷат пешниҳод кунен, ҳуҷҷати якка писарӣ бигирен, аз даъваткунӣ озод бишен. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.